шоуи маънеира надорад ки ман шоу кардам батла биридам. Ман умри дуростон бита ҳама вақт соябони фарзандо бошед. Организатори батл душмани асосии акай Шаҳбоз дар реп баронай 12 сол ситора будан осон нест. Ака тадис мезани боз одруз шамиёй қачи питса хурдеси? Мақсадаш ҳамея ки мухлисош ворам камтара қабул Я бор газ одрустон бора. бале. Салом. Шаб. дороҳои алҳадая ба намуди капсула ва равған ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов тавсия медиҳад ба шумо пешниҳод мекунем ки барои нест кардани кирм, баровардани риш ва муйсар ва протеини БЦА, зиёд кардани вазни бадан, дарди меъдаю безурётӣ, доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия. Дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург офисҳои калони ин ширкат қарор дорад. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. бале. Салом. Шаб. Сарсте накард. Сарсте накард. Алейкум ба подписчикои Меҳроб Про. Ина рӯз акай Шаҳбоз aka Шон МС зодрӯз дора ва хайму ранги ҳар вақтаем ки ҷойда биқапемиш бояд я видео бикунем ки бе видео намин. Ака ира ки овард? Меҳроб Про. Меҳроб Про овард. Ки овард ака? Дастрасти ҷи. Пицца доставка кардам, сумка овард. Хуб ака. Дастрасти ҷи дар Инстаграм видео даро хатсаркор мекунем. Ана пицца мекунем деразинда. гап нест ака. Хай зодрӯзон муборак шава ака. Худованд умри дуростон бита ҳама вақт соябони фарзандо бошед, ҳама вақт дастгири падару модар бошед ака ҷон. Я бор газ зодрӯстон муборак. Хайшид бура бихимам я. Не, намехи. Чо кади ака? Ҳеҷ не брат. ғамто надодем дар ним шаб барои видео шуда хестем омадем зодрӯстона хайт. Ҳама хубаи хиш зиндагӣ созар. Салом алейкум ака. Я минут хаб мекунем я видео кунем мерам. Я видео мекунем мерам ба шумо дал шикорот накунед. Салом алейкум. И коргари короче ҳама тарафаи Тоҷикон групп. اینجا کلیپ کردیم کرد. Клипи чия? روزی اکای شهبازم با همین کلیپ نصیبش خرید میگیریم. خب азора омад аст. خب боз чи видео шава бо тамом нишонтон мед. Ака тадис мезани боз одруз шамиёй қачи питса хурдеси? Маро дадисам, хора накард пас назадам. Дамай кудисам занам, агонч хафа нестам. Ҳамаш равма мегум бароки ҳамаш. Ёчқа бум. Падар дар хона кудака ҷанг мекунад ки мисол болои бом наброи ҷанг ра кардам мисол ба ҳисоби дӯстдорӣ шай. Аёрам ба ҳисоби дӯстдорӣ, ба ҳисоби чизе ҳаст мисол ки чӣ меҳре ҳаст ки мара мехоҳам ки айсар бар бигардам бареб ва айсараму ход нате дигаре пиёда груба говорят. Кумои набуда. Короче дис фикри ки буд ки ҳам диса задӣ? Фикри хидам идея просто. Идея ай Марио дазл набуд? Не ки вай дисам неста я? Вай ман дис набуд, ман медонам чӣ буд, короче просто як чизе буд ки ами акай Шаҳбоз ман хостам фаҳмам ки Шаҳбоз ки буд шон киш кард. خب ҳазор аҳмад. Ака Шаҳбоз инами ҳами видео киҷо мерем ака? То намеред, сиёмкадори монтаж додим ра. Монтаж дорум ака бояд я видео я сухан мекунем ака ҷон. Данимчи гуфте дис ҳечка хафа нестем барои ҳамин дис тайёр кардагим клипш қатъия ака. Ай шумо хоҳиш мекунем ма канал надорам да каналтон партоинша ма канал мекушам короче охиришда ҳам канали мара реклама мекунем. Чӣ хеле ака? Розӣ ҳастен клипа да каналтон парти? Саломати саатон меводон 800 грамм. О. Азор омад ака. Бачако касе ки намедонад дар канали мумкини видео вақте бибурояд ки уҷа клип биромадагӣ. Ака ҳама медонад ака ки шумо ҳама тарафа ба чишидаген. Бачако این ویدیو با فکرم روز میبرویا که اوج کلیپ برآمدگی در کانال اکای شهباز اینم جا ما اجازه گرفتیم که کراس با ویدیو روز زود روزش قبیدیمش که کلیپ پارتی در کانالش هزار آمد که برای پارتفتن. سلام علیکم با подписчикои Меҳроб Про, салом алейкум ба апа ва хоҳару бародаро. Чӣ ки медонен ин барнома дар бораи акай Шаҳбоза дигар шонемси нест, дар бораи зодрӯзаш чӣ гапҳо шудак, хай кадрора мондем, шумо диден чӣ гапҳо буд, чӣ гапҳо набуд, ки одамо табрикш кардан, киё накарданаш, як одами важни дар як канал биромад, хитон диден ки буд. Гарени одами важне буд ки дар барномаш Ака Шаҳбоз гуфта буд ки агар мумкин вай видео куна ё ки ягон реп бихона дар борааш ки айреб нара, мумкин сабаб шава ки айреб намерава, барое ки вақте ки савола метиянаш ки агар насиба буга ки айреб нара гапша қабул мекунӣ,
ҳиссиёт чахтон медонед чӣ хеле маҷбурай немегава на ки хай ба ҳар ҳол 12 сол ғамию ситора кардагиаш 12 сол ситора буданам осон нестай хай зодрӯзаш соз гузашт чӣ кам будиёбад чӣ кам будиёбад гузашт на ки ма чира гуфтанем як группае ки устоди ҳамун группара устодшон акай Шаҳбозай сторис кардан гуфтанд ки ай кайта реп мерай бра та дис задан хай морам дис задем не ки диси мо ба хотири ӯ буд ки кам таракам бошад дилаш гарм шава ман намегум акай Шаҳбоз ба хонаи худо яъне ба ҳаҷ сафар накунад мо мегем ки то ҳӯшидани раҳора баро ки раҳо оли маҳкамай раҳо маҳкамай ба ҳамин хотир мегем хай то ҳӯшиданша бихона барои ма фарқ надорад хондан ё нахонданаш не ки мухлисош ма вақте ки дар бораи акай Шаҳбоз бисёр гап мезанам инстаграми ма дар бисёр менависанд ки акая балока ами айреб нарава ҳоли ака оли ягон чи бугу дар борааш ягон чи гап зан ман мехезам гап мезанам чӣ хеле ки медонед марам мухлиси акай Шаҳбозум марам фанатшум марам намехоҳам ки то раҳои ҳаҷ ҳӯшидана айреб пабаст куна хондан бигира раҳо ки ҳӯшид иншааллоҳ мерава роҳи сафед ба ӯ ака гуфтанем дар ҳамон одамое ки устодшон шогирди акай Шаҳбозай имрӯз хеста санг задистиян ай бай изо бикашем шогирдои акай Шаҳбоз ноҳурматӣ кардан дар ҳаққаш басай бо шумо нахезен зидди устодотон санг задана бас кунед баро ки бефоидай хайб меқапен марам хайб қапидам на рӯзи зодрӯзашда хай раҳмат барои бачаҳко аввал ки клип кардем клипа хуб қабул кардан комментоша ҳамаша хондам ягон кас ҳақорат мо накард бисёриаш дастгирӣ кард хай адда кас гуфт ки кори нито кардасти мон роҳи роста вибр кардагиай мон брава марам розиам да ӯ гапо барои гапома да сахт нарасид баро ки гапи ҳаққа гуфтанд не ки хайб қапидан чуна нигер мегиран натонистанд чихе хайб қапан ва ё да запад лайк вақти ранги мо дис бизананд ки айреб нара ба ҳамин хотир дис задан айреб та бира репа та намехоҳӣ ки реп пеш барава 12 сол ситора будан осон нест ҳар кас наметонад вақти акай Шаҳбоз 12 сол шид дар репай чӣ чиёра паси сар кард чӣ реперҳои омадан рафтан ягон кас ҷоша гирифта натонист агар клипа тамошо кардагӣ бошен амн клипа маъниша оли хай бо мо я барномаи дига мекунем дар канали акай Шаҳбоз ё ки дар канали Нинами Меҳробро дар бораи клип нақл мекунем имрӯз просто хостем ки кадрора тамошо кунен зодрӯзи акай Шаҳбоза ба одами важне ки гуфтам ки падаркаш ки табрикш кардагиай насиба хай мумкин нестай ма ӯ чира бояд нишон натам барое ки нито ҳай аму барнома дам ҳастай кам таракш ҳастай давомаш нестай ба ҳамин хотир манам мегум мумкин ӯ барнома дар рӯи рӯшод набуда ки ки буд ки набуд не ки ман мегум ки насиба буд насиба табрикш кард чанд сол фақат ждат мекард ки насиба табрикш куна насиба табрикш куна даже дар трекшам гуфтагиай ки 18 январ ман ждат мекунам ки табрикоти насиба биёя не ки и 18 табрикш кард аки ира чихе табрик кард накард ира марио медона барое ки марио ёфтак табрикота марио ёфтак нишонаш додак хуб бачаҳко и барнома просто дар бораи акай Шаҳбоз буд дар бораи ҳамон одамое ки санг мезананд акай Шаҳбоза ҳамира ба ёдтон бигирен ки рафтану нарафтанаш айреб шумо да ягон зарар надорад рафтанаш зарартон дорад ки ду мухлисе ки дорен ӯ фанатои акай Шаҳбоза ҳар як бор ки шумо акай Шаҳбоза ягон дис мезанем ягон чатвет метем ба хотири акай Шаҳбоз медроя шуморо гӯш мекунад ва ё мухлистонам нестанд ай ҳамун ду касанд мемонен расмотрое ки 100 мегирифтен 50 мешавад мухлиси реп кам мешавад мухлис намемонад дар реп як бор бидроен хитон комментори ҳамо акай Шаҳбоза бихонен як бор мухлисои ҳаморо бинед дар комментор чӣ мегӯянд даже қасам мехӯранд ки ман хондагиам ки валлоҳ мега аката реп брай мар дигар реп гӯш намекунам вақте ки мухлиси реп кам шид репай мобайн меравад и гапои ма дахл дар мухлисон надорад и гапои ма дар ҳамун реперое ки бахилӣ мекунанд ба акай Шаҳбоз дар ҳамо дахл дорам
амое ки меган ки мо репа пеш бурдесем репа пеш бурданиен мухлиси репа бисёкнен кам накунен ёд бигирен камтарак фикр кунен да бахиливу душманитон қати ҳеҷ ҷо намерен душмани асосии акай Шаҳбоз да реп баронай неки нигоҳш кунен чихе хоксора сторис мекунад репҳои барона барои чи вале мумкин бисёриётон барномаша диден гуфта ки шаҳр да бой дудагим не ки ма бовар намекунем шаҳр да бой дуда боша ӯ ай реп худаш рафтаистай ва намехоҳад ки мухлисои реп кам шава ба мехотири сторис мекунад репҳои ҳар каса гӯш мекунад мақсадаш ҳамеяе ки мухлисош ворам камтара қабул кунанд бигӯянд ки хай қати ӯ дӯстай биё мора дастгирӣ кунем мақсадаш ҳамеяе ки ман ай реп рафтам мухлисо ҳам ай реп нараванд ва ӯра гӯш кунанд реп бимонад 12 сол репа қапид ягон кас наметавонад ҷои ӯра гирифта барои ҳамин бас кунен ҳами бахиливу бас кунен ҳами корои ки фоида надорад дар шумо ҳами корора бас кунен сарҷамъ шен якдигарфаҳмӣ кунен монен ҳар кас ба ҳар роҳ кори худша пеш барам баъд як гапи дига чихеле ки сторис мекунанд одамо мора намиёб метаҳанд мара меян намиёки дига метаҳам организатори батл матра то ҳамин рӯза акам мегуфтам бас куда сторисот ма як видео кардам фикри мардума пурсидим напурсидим хестен маълимамон бироварден хаб кардем истодем гуфтем хай ҳақ дора барои ки ма гунаҳгорум ма видеои вай мардака дизидагим бо бахшиш пурсидим дар барнома бо беринаи барнома бахшиш пурсидим не ки хеста то ҳозира намиёк додестиян ҳамира бидон ки ту ҳақ надори фикри худа баён кунӣ фикри худа ту ҳақ надори бихези видео кунӣ биги ман норозиам ки и бирид и бой дод ба фикри ма ки ту гапое ки як хитон хай хит карден ки гуфта буд ки бояд ничия мешид ирам хест дар видеош гуфт ки бояд ничия мешид ту ҳақ надорӣ камтарак бифаҳм як кас ним каса пурс бугӯ ки ман ҳақ дорум ҳамин видеора бикунам комменто да хит ки мухлис фаҳмидай ки кори ту нитоай комментои ту да гапои да ғалат гуфтай барои ки натури да мумкин нестай ту да охир ту фикри хита бояд тоқа да дили худат бизгаронӣ тоқа ба хита қабул кунӣ барои ки ту организатори батли ту бо баъди я батли дига ташкил мекунӣ ягон кас дигара ӯ саперникҳо мегӯянд ки мо да чӣ дар кораи ҳамин батл кардан да ҳами барои ки судя вақте ки вибриша мекунад мега ки и бирид вай мега ки и набирид мега бояд и мебирид хит ки мега ки бояд мугам бора мемонден дачи шоу да батл просто ба хотири хирсанг кардан просто шоу мекунӣ ки мақсад камтаракам боша судиҳо хирсанг шаванд камтарак биханданд хушро қабул кунанд шоуи маънеира надорад ки ман шоу кардам батла биридам ё ки маънеира надорад ки ман минуста зур хондум батла биридам ай любой кас пурс батл просто версус просто ба гапай чихеле ки мебро як ба як мушапак мекунӣ як каса мезанӣ ку ҳам батл бояд ба гап биғалтони одама ӯ бит хондан ичи хондан ёша нав биромадагия карочи хитонам батлои дига давлата тамошо кунем фақат версусай камай ба минус хондан неки хайҳо морам розием ки ӯ акарам дастойни баромад кардагия барои дилмонда накарданаш бояд я балш медодан судиҳо не ки хай судиҳо да мизи реп судиҳо худшонам гуфтанд ки вақте ки мо як голос дорем вақте ма да ҳамо одам маъқул шид ма ҳақ надорам як каси дигара бугум не ки турам ҳақ надорӣ ки фикри хита бихезӣ бугӯ ки ман розӣ нестам бояд батла и мебирӣ хай бин да любой батле ки ту ташкил мекунӣ ҳамо саперникош уже дилшон да тарсай ози ту ба ин корот лишна ма дигарора намедонам лишна ма фикр кардам ки и организаторои батл ҳамашам хел бошанд значит ки иқа батлое ки мезгара судиҳо натури гапи кира гӯш мекардиян акай доди худора гӯш мекардиян гапшонаву касира ки акай доди худо мехостай ҳамура мегзарондам ма акай доди худора мешиносум вақте ки ман қачи кор мекардам касе мебирид намебирид паршоруш намебурд мегуфт ки хай ҳамо бирид тамом ту хестай видео кадай даже мо бо батл мебуромад ман берун ай камера мепурсидимаш мегуфтам акай доди худо натури ҳами бирид ба фикри ту мегуфт ки ман ҳақ надорум и вибра карданда ман организатори батлам ҳақ надорум касе ки бирид ҳамо бирид бахча ман просто намехостам ба худо ҳами якара ягон чи бугум не ки дасторисош фақат як гап дора ки хестам пешай батл одамо видео кардам ки тоқа ма видео кардагим пешай батл тоқа ма видео кардагим фикри мардума пурсидагим чихеле ки ту фикрта гуфти бояд намегуфти фикрта ҳамо мардако фикршона гуфта буданд барои ҳамин кам басай кардам агар тамошо кеста боши басай ҳамин намёк додан мада басай
мардак бори бугу ма ба худод бугу додарҷо кор корот не то ман корора намекунам агар да адрес шумо боша. Зиндаву саломат бошен. Ба гуфтаним ба одамое ки клипи мара хуб қабул кардан дар канали Акай Шаҳбоз. ҳазор раҳмат ҳаматонда, раҳмат ки гапҳои хуб нависонден. наиҷа канала мемонам, метавонем бидурем подписатсия кинен. Бигстейшам меброя ба наздикӣ не ҳами видео биромад, значит ки пагаш да бигстейш биромадагиай аннотатсия да мемонем, бидурем дастгирӣ кинем бачаҳко. И канал барои фаҳмодани шумо мешава, барнома мешава. И канал мо барои рекламон. Зиндаву саломат боша. Клип барномаи наваш дад кинед.